ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. Ба диққати модарону бонувони тоҷик мерасонем ки Libos TV номнависиро ба компанияи Faberlic оғоз намуд. хоҳишмандоне ки мехоҳанд номнавис шаванд, бо ин рақамҳои WhatsApp галасавой ё сообщение нависанд. мо аз байни шумо 5 нафарро интихоб мекунем ва то ба фоидаҳои калон бурда мерасонем. Регистратсия ва омӯзиш бепул, тӯҳфа ҳам аз тарафи компания ва ҳам аз тарафи Libos TV тақдим карда мешавад. лутфан хоҳиш менамоем ки одамоне занг зананд ки дар ҳақиқат мехоҳанд зиндагиашонро тағйир диҳанд ва соҳиби маблағҳои калон гарданд. касе ки бо мо ҳамкорӣ мекунад, боз як бори дигар такрор мекунам, фаъолияташонро бепул реклама мекунем. хулоса модарону бонувони ҷиддӣ дар WhatsApp нависанд. бонувони командаи мо ба шумо ҳатман ҷавоб медиҳанд. ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. мувофиқи хоҳиши бисёри шумо ки хостем дар бораи Faberlic гап занем. баъд иҷа модарову бонуво аз ман хоҳиш карданд ки дар бораи Faberlic гап занем. мо командаи худмонро ташкил кардем, иборат бонувону модарои тоҷик. барои ҳамин мо дарси якама сар мекунем, яъне ки ин хариди яками мо, яъне ки командаи Libos TV харид кардааст барои 2 нафар. ҳаминҷа 100 балда харид шидагӣ астай. ман барои ҳамин шумода фаҳмонда метавонам. ман хеле изучат кардам, хондум, нигаҳ кардам, аҳамият додам, чӣ ба ки кани фаҳмам чӣ хел ҳамин командаи Faberlic, компанияи Faberlic чӣ хел кор дорад, чӣ хел даромад дорад. рости гап 1 моҳ мо ҳамира изучат кардем. хай ба чӣ нефаҳмидагиён мумкин мо як 50-60% фаҳмем, лекин спонсораи болои сарии мо бо нақстар мефаҳманд. Faberlic беҳтарин компания будааст ки фоидаҳои нағз дорад. боз дар бораи ҳамин мо шуморо якта мефаҳмонем. ин хариди аввали мо аз командаи Faberlic аст ки ин ҳаминҷа барои 2 нафара мо харид кардагием. ҳамин маблағи хариди мо 225 сомонида харид шидагиай. касе ки нами 225 сомонида мехара, нами духии 170 сомона ида падарка мешава. ба ғайр аз он ки мо бо ҳамун кадоме ки дар командаи мо куш мешава регистратсия мекунам, мо ҳамонро бо призи отдельно метиҳем. отдельно приз астае ки мо ҳамун кадом ки мисол арзанда боша, ҳамуда мо призи отдельно тӯҳфа мекунем. барои ба командаи Faberlic куш шидан фақат як паспорт даркор аст, як телефон ва як интернет. тамом. осонтарин кор ҳамин Faberlic будааст, лекин мо дарак наёфтем. то амрӯза намефаҳмидем ки ҳамин Faberlic фоидаҳои нағз дорад. акнун ман барои шумо бартарияти ҳамин компанияро шумода гуфта метавонам. хубӣ ё бартарии компанияи Faberlic чие? компанияи Faberlic маҳсулоте дорад ки ҳамин маҳсулотро нисбати дигар компанияҳо арзонай, баъд безарарай. мисол химикат надорад, зараршам надорад. мисол ҳар кас метавонад ки ҳамин харидорӣ кунад. барои ҳамин таварабароти шумо тез буд мешава. мисол шумо метавонед ки бо шаги диюмда мисол баландтар рафтан бигиред. иҷа дарси оянда ман барои шагош гап мезанам ки чӣ хел мисол наи раҳозе ки шумо бигзарен, диюм шагда чӣ хел мегзарен, сеюм шагда чӣ хел мегзарен. ин ҳози ман дар бораи ҳамин чизош бо видео мекунам, барои шумо пешкаш мекунам. ман бисёр чӣ кардам, бисёр хондам, бисёр роликҳоро тамошо кардам. беҳад кор осон ай. дар иҷа осониш ҳамае ки маҳсулоти и дастас ай. масалан нами 13 сомона зиёд нестанд. спрей зурба дараҷаи хонада беҳад хушроанд. хай дар 13 сомон ҳози чизи нағз ёфта наметавонед. ай фирмаи сертификати ҷаҳонӣ дорад. сертификаташ зур ай. ҳама тарафа сертификат қатъияй, качество дорад. ба чини сумаш качестваш ҳастай. масалан ай шампуношам арзонанд. мана иҷада духиёш ҳастанд, иҷа спрей ҳастай. аксариятша хай ман номоша намедонам. барои ҳамин мо дарсҳои оянда, навораҳои ояндада барои шумо ҳар якташа якта дар бораи фоидашон чиянд, номошон чия гап мезанем. баъд бояд шумо барои чӣ бояд дар командаи Faberlic кор кунед? барои он ки шумо қарздор намешед. ягона бизнесе ҳастае ки шумо қарздор намешед. мисол ба 225 сомон бизнес кардан дар қарздор мешавед? не. дуюм фоидае ки барои чӣ шумо бояд дар командаи Faberlic кор кунед? барое ки фоидаҳои зиёд дорад.
мисол мегирем ози мо ай ками камаш мегирем ки мисол 5-10 ҳазор сомонӣ дар як моҳ мо ками камша гирифтем ки мисол мо агар баланд гап занем мумкин шумо бовар накунем мисол 10 ҳазор сомонӣ барои $1000 кор кардан дар дигар бизнесҳо мисол ҳар моҳ бигӯй ман $1000 кор кунам кам шуда $50,000 дар кор ки баъд ту бизнес кунӣ соҳиби $1000 шавӣ дар бизнесе ки мисол дар бозор мекунӣ дар дигар ҷо мекунӣ барои ҳамин иҷада дар кор нестай мисол 10,000 ё $20,000 дар кор нест иҷа 225 сомон дар корае ки шумо ҳамҷода регистратсия шавен кора сар кунед барои фоидаи асосиш фоидаи зиёд доштанаш бартарияташ ҳанамияй мисол шумо бехатарай мисол шумо дар ягон кас кор намегирад кори шумо 1 соат 2 соат гап задан тамом дига ҳамаи омо дарсҳои омӯзиши ай тарафи спонсорҳои мо ай тарафи мо бепул мешавад рекламаи шумо касе ки 5 нафар мода ай байни шумо ма 5 нафара интихоб мекунам мегирам ма ба ҳамин WhatsApp шумо сообщение кунед нависен галасавои партоен бонуву духтаракое ки дар командаи мо кор мекунанд шумо да ҳатман ҷавоб меда касе ки хоҳишмандай мо ба фоидаҳои баланд бурда мерасонем яъне ки фаъолияти шуморо тарғиб мекунем реклама мекунем ва шуморо меомӯзем ки шумо осон чӣ хел ба ҳамин компанияи Faberlic муваффақ мешед ва соҳиби даромадҳои калон мешед барои чӣ ман хеле смела шумо да гап задистам ки шумо даромади калон мегиред барое ки ира ман дидам ира полни рост омӯхтам дидам ки осонтарин кор арзонтарин маҳсулот дар ҳама зурш мераса бихара масалан ина зубнои паста дорад ина барои қошҳои духтарако ҳастай духиҳои арзон ҳастай шампунҳои арзон ҳастай спрейҳои арзон ҳастай хулоса 10,000 намуд маҳсулот дорад 10,000 намуд то пушокаву стреларниву ҳамин маҳсулотҳо ҳастанд ки мо оҳиста оҳиста ҳамира ба шумо намоиш метем гап мезанем касоне ки бо мо ҳамкорӣ мекунед нависед мо шуморо ваъда метем гарантия қатӣ ки шумо соҳиби маблағҳои калон мешед агар хоҳиш дошта бошед агар бихоҳед ки зиндагии шумо ба кулли дигар шавад соҳиби фоидаҳои калон шавед фақат ба шумо камтарак желани дар кор яъне ки хоҳиши баланди сум кор кардан дошта бошед марҳамат нависем касе ки хоҳиши сум кор кардан надошта боша илтимос нанависад чиба ки мисол вақти хича беҳуда нагзарона иҷа барои одамое ҳастанд ки мехоҳанд ки муваффақ шаванд пулдор шаванд зиндагишона тағйир битан соҳиби хонаву дар соҳиби ҳамаи чиз шаванд ҳисоби ҳамин компанияи Faberlic мо кафолат метем касе ки қатъи мо 5 нафаре ки қатъи мо кор мекунад кафолат метем ки баробари хидмон ҳамира мебарем агар хоҳиш дошта бошад фақат хоҳиши ҳамон кас бошад барое ки бисёриҳо ҳавас доранд не ки хоҳиш надоранд мехоҳанд соҳиби маблағи калон шаванд лекин мисол кор намекунанд кор намехоҳанд кардан мехоҳанд ки ҳамихел просто так сум вода биёяд не ки ин хел нест ҳамин кори осонтарине ки шумо метавонед любой кас айудаш мебирояд ҳамин Faberlic чиба ки маҳсулотош беҳад арзонанд дастрасанд ҳамара любой одам аз зурш мерасад ки аймиё харидорӣ кунад шумо чизтона фурӯхта метавонед ин танҳо чиз фурӯхта нест бисёриҳо фикр мекунанд ки Faberlic да мегирӣ як сарафанда чизоро медозиву ҳар ҷо гардондан мегирӣ ман харид мара духӣ мара ин не ин фақат командни корае ки мо ира дар дарсҳои худмон барои ҳамин 5 нафар меомӯзем ки чӣ хел кунед ки шумо фақат команда бисозед не барои савдо нест ин ягон майда барои савдо нест ин 250 сомон 225 сомон фурӯхтанам ҳеҷ чи нест барои шумо медонед ки як обед худаш 200 сомон аёзи агар ду кас бишинӣ барои ҳамин дар командаи Faberlic барои кор кардан дар нами рақамҳо нависен галасавои партоен мо шуморо ай ҳамин аввал меомӯзонем шумо дарс ки гирифтен метавонед ки 100% худтон самостоятельно кор кунед чӣ хел бор заказ кардан чӣ хел